салом бинандагони азиз, ин барномаи созандагӣ дар варзиш аст ва мо омадем бо мақсади инъикоси толори варзишии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 15-уми ноҳияи Синои шаҳри Душанбе. Зеро дар ин муассиса ба самти тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш аҳамияти махсус дода мешавад ва ин муассисаи навбунёд дорои шароити мусоиди варзишӣ мебошад. Моро тамошобин бошед. имрӯзҳо дар муассисаҳои таълимӣ низ ба рушди фанҳои тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ва солимиву нерӯмандии мактабачагон аҳамияти махсус дода мешавад. Зеро ба оботоби бадан ва ба намудҳои гуногуни варзиш машғул шудани насли наврас аз мақсадҳои аввалиндараҷа ҷиҳати солимии ҷомеа мебошад. Аз ҷумла дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 15-уми ноҳияи Синои пойтахт чунин шароит дар самти варзиш муҳайё карда шудааст ва ин аз он шаҳодат медиҳад ки мактабачагон дар баробари омӯзишу аз худкунии дониш ва варзиш машғул шуда солимии худро нигоҳ медоранд. Илова бар ин дар ин макон барои омӯзгорон низ шароити созгор муҳайёст. Ҳамин аст ки ҳам хонандагон ва ҳам омӯзгорон метавонанд аз иншооти варзишӣ васеъ истифода баранд. таъкид аст ки асосан толори алоҳидаи варзишӣ ба хотири рушди намудҳои гуногуни варзиш дар муассиса бунёд ёфта, он барои навъҳои гуногун волейбол, баскетбол, футбол ва бадминтон пешбинӣ гардидааст. Мушоҳида карда шуд ки имрӯзҳо толор дорои шароити мусоид буда мавриди истифода қарор дорад. масъулин кӯшиш мекунанд ки хонандагон ҳам дар дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ ва ҳам дар маҳфилҳои алоҳида ба омӯзиши намудҳои гуногуни варзиш машғул шуда бадани худро обутоб диҳанд ва ба ин васила ба дастовардҳои назарраси варзишӣ ноил гарданд. мураббиёни пурқуввати самти варзиш ба насли наврас дарс медиҳанд. Ба гуфти онҳо барои мактабачагон лавозимоти варзишӣ муҳайё карда шудааст то насли имрӯз варзишро аз самтҳои ҷудонопазир дар ҳаёташон донанд.
дар воқеъ варзишу солим имрӯз дар мадди назари ҳукумати кишвар қарор дорад ва чунин созандагӣ дар варзиш имконият медиҳад ки насли имрӯзи мо пайваста ба варзиш машғул шуда тарбияи ҷисмонӣ ва варзишро сармашқи кори худ намоянд. бунёду аз навсозии маҷмӯа ва толорҳои варзишӣ дар қаламрави кишвар ва шароит фароҳам овардан дар толорҳои хурду бузург аз намудҳои гуногуни варзиш имконият медиҳад ки намудҳои варзиш рушд кунад ва варзишгарони мо тавонанд дар сабқатҳо мақомдор гарданд. пешвои миллат зимни ирояи паём пешниҳод намуданд ки соли 2026 соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ эълон карда шавад. созандагиҳои соҳаи варзиш низ идомаи чунин иқдомот дониста мешавад. худи ҳамин толор бо чунин шароит имконият медиҳад ки варзишгарон аз ҳисоби хонандагони муассиса ҷамъ омада дар мусобиқаҳо ширкат варзанд. ҳама рӯзо дарсҳои мо дар толори муассиса мегузаронем. дар ин толор мо машқҳои умумӣ, бозиҳои волейбол, баскетбол, футбол дарсҳоро мегузаронем. дар мактаб шароит ҳаст. толори варзиши зимистона, тобистона то варзишгоҳ ҳаст. бачаҳо завқ доранд машқ. тибқи иттилоъ дар ин толор сабқатҳои гуногун доир мегардад. мусобиқаҳои дохили муассисавӣ имконият медиҳад ки хонандагон ба дигар мусобиқаҳо омодагӣ гиранд. ҳамин аст ки аллакай мусобиқаҳои минтақавию даставӣ низ дар толор сурат гирифтанд, зеро созандагии босифат дар толор чунин имкониятро фароҳам меорад. боиси таъкид аст ки соли дуюм аст чунин муҷаҳҳазоти варзишӣ дар ихтиёри хонандагон аст. ما هر روز همه‌جانبه در درس‌ها فعالانه اشتراک می‌نماییم. درس‌های ما باشد از بخش‌های عبارت است و ما بخش اول باشد گرم کردن بدن و شخصانی که در لباس‌های ورزشی داشته باشند، یعنی به میدانچه برآمده به فوتبال مشغول میشن و به والیبال، بسکتبال، تنیس و دیگر نوع‌های ورزش باشد مشغول میشوند. من این چونین یکی از شوقمند فوتبال می باشم و به ورزش مشغول میشم و در آینده میخواهم که ورزشگر خوب شده و وطنم صادقانه خدمت نمایم. ҳамчунин дар назди бинои таълимгоҳ майдони алоҳидаи варзишӣ қомат рост намудааст. тибқи иттилоъ масоҳати он 1196 метри мураббаъро ташкил медиҳад. насли наврас бо истифода аз вазъи обу ҳаво ҳам толори варзишӣ ва ҳамин майдончаи зебову хуштарҳро васеъистифода мебаранд. намои ин майдонча ҳамоно зебо буда дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳамин аст ки мактабачагон вобаста ба сину сол ба гурӯҳҳо ҷудо шуда машқварзӣ мекунанд.
чунин шароит дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 ноҳияи Синои пойтахт аз рушди соҳаи варзиш дарак дода аҳамият ва нуфузи солимиро баланд мебардорад. Чунин созандагӣ дар варзиш баҳри он аст ки имрӯз ҷомеа солим бошад ва тамоми қишри он рӯй ба иншоотҳои варзишӣ ва тамрину омӯзиш биёранд. ҳамакнун дар замони соҳибистиқлоли ватан тамоми шароити бунёдшуда хушсифатанду дорои бахши муҳими варзишианд. باید تاکید نمود که انشاءات ورزشی در نزد تعلیمگاه سال 2024 مورد استفاده قرار داده شده است که نمای معاصر داشته دارای شرایط ارزنده خوش صفت می باشد. البته ثمرانok استفاده کردن چنین سازندگی مسئولیت هم خوانندگان و هم آموزگاران است. با مقصد آنه که این سازندگی ها سالیان زیاد به نسل نورس و جوان خدمت رساند باید مسئولین این مکان را تازه و آزاده و آباد و زیبا نگاه دارند. بینندگان عزیز، این بود برنامه نوبتی سازندگی در ورزش از مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 15 ناحیه سینوی شهر دوشنبه و چنانی که شما مشاهده کردید در این مؤسسه به سمت تربیت جسمانی و ورزش اهمیت مخصوص داده میشد و پیوسته درس‌های تربیت جسمانی که انسان را به نیرومندی و سالمی روانه میکند با چنین طرز صورت میگیرد و از شرایط امروزه خوانندگان و آموزگاران ثمرانok استفاده میبرند. خیر، تنسیت و خانواده شد.